сархати хабарҳо. Додраси тоҷикро барои пас задани обрӯи ҳамкоронаш аз кор ронданд. Як зодаи Тоҷикистон фармондеҳ дар артиши Сурия шудааст. Ва баҳси додгоҳии ҳунарманди тоҷик бо як зан барои хона. салом бинандаҳои азиз, ба барномаи нави дивомнодӣ хуш омадед. Хушҳолам ки боз дар хидмати шумо ҳастам. Давоми чанд лаҳзаи баъди охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро бароятон тақдим мекунем. имрӯз душанбе 6 январ. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, бо судури як фармон яке аз додрасҳои шаҳри Душанберо барои беобрӯ кардани номи судя аз мақомаш барканор кардааст. дар фармоне ки дафтари матбуоти раисати ҷумҳурӣ рӯзи 4 январ нашр кард, омадааст ки Мирзо Одиназода, додраси додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дар Душанбе бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро пас мезанад, аз мақомаш барканор карда шавад. маълум нест ки Мирзо Одиназода бо чӣ кор ё рафторе шаъну эътибори додрасро дар Тоҷикистон пас зада бошад, аммо дар гузашта баъди ин гуна фармонҳои раиси ҷумҳур додрасҳоро барои ришвахорӣ ба додгоҳ кашида ва ҷазо доданд. Мирзо Одиназода дар гузашта муовини раиси додгоҳи ноҳияи Сино дар Душанбе ҳам будааст. низоми додгоҳии Тоҷикистон ва рафтори додрасҳо солҳост ки танқид мешавад. додрасҳоро ба он муттаҳам мекунанд ки ҳукмҳои ноодилона содир мекунанд, пойбанди мақомот ҳастанд ва ҳарчӣ ки дотитонҳо мехоҳанд эҷро мекунанд. Сайфиддин Тоҷибоев, як тоҷикистонӣ ки бо гумони ширкат дар ҷангҳои хориҷӣ ва даст доштан дар амалиётҳои террористӣ дар Тоҷикистон ҷустуҷӯ мешавад, дар артиши нави Сурия мансаби баланд гирифтааст. Тоҷибоев 41 сол дорад ва зодаи ноҳияи Спитамени вилояти Суғд аст. ӯ фармондаи шохаи низомии гурӯҳи ҷамоати Тавҳид ва ҷиҳод буд ки бо ҳайати Таҳрир аз-Шом, созмонҳои мамнӯъ дар Тоҷикистон, якҷо зидди ҳукумати Башор Асад меҷангиданд. аксари ҷангҷӯёни ин гурӯҳ зодагони кишварҳои Осиёи марказӣ ҳастанд. блогерони тоҷикӣ наздик ба гурӯҳи ҳайати Таҳрир аз-Шом рӯзи 3 январ дар саҳифаҳояшон дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар доданд ки Сайфиддин Тоҷибоев дар вазорати дифои ҳукумати Сурия фармондеҳи қоид амалият филливо, яъне сардори ситоди амалиётӣ таъин шудааст. ӯ дар суҳбат бо блогерон гуфтааст ки ба кораш дар мансаби нав оғоз кардааст. як манбаъ дар мақомоти интизомии Тоҷикистон рӯзи 5 январ дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфт ки аз мансаб гирифтани Сайфиддин Тоҷибоев хабар донанд. расонаҳои ҳукуматии Тоҷикистон борҳо Сайфиддин Тоҷибоевро барои ҷалби шаҳрвандони ин кишвар ба ҷангҳо дар хориҷи кишвар танқид карданд. Тоҷибоев то рафтанаш ба Сурия узви ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломии Тоҷикистон будааст. ӯ соли 2012 як муддат роҳбари ин ҳизб дар ноҳияи Спитамен буда, баъдан аз ин мақом истеъфо додааст. додгоҳи шаҳри Душанбе соли 2021 дар пайи даъвои Раҳима Шалоер, ҳунарманди маъруфи тоҷик, манзили як занро воқеъ дар ноҳияи Варзоб ба ҳунарманди тоҷик медиҳад. Раҳима Шалоер даъво дорад ки ба хоҳари ин зан барои аз маҳбас раҳо шудан пул додааст ва бояд аз ҳисоби фурӯши манзил маблағашро пас гардонад. ҷониби дигар розӣ нест. чуночарои ин мавзӯъро дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев ҳамроҳ мебинем. ман надорам ҷои рафтан, додарҷон. ҷои рафт надорам. Ман ҳамун шаби аввал дар кӯча будам. ин зан эҳтимол аст ҳар лаҳза аз манзиле ки ба сар мебарад берун карда шавад, зеро бар асоси қарори додгоҳ дигар ҳаққи соҳибмулкиро надоштааст. Раҳима Шалоер, артисти номдор, хони мана гирифтани ман да ягон кор муомилоти қарзӣ ино набудам, додарҷон. ман ягон кор да набудам. ман документа да хоҳарам додам, хоҳарам гум мекунад, чӣ қадар дасти инай ман намедонам. додгоҳи шаҳри Душанбе соли 2021 дар пайи даъвои Раҳима Шалоер, ҳунарманди маъруфи тоҷик, манзили ин занро воқеъ дар ноҳияи Варзоб ба хонум Шалоер медиҳад. Раҳима Шалоер даъво дорад ки ба Шаҳноза Раҷаб ва хоҳари ин зан барои аз маҳбас раҳо шудан пул додааст ва бояд аз ҳисоби фурӯши манзил маблағашро баргардонида гирад. шумо медонед ҳамин 15 сол мана 107 рӯз ман шишта бурам аз рӯи амин кор. ҳамин вақто ба апаш ҷахонора ман ба документи хонашона мондагӣ буд. нағзам ки ҳамин вақташ ба ҳамин документ дасти манда будааст. Шаҳноза ман ба кассатсиони суд баям акбарам ҳамин пулаша як илоҷ карда духтаратон тият. мо ҳозир буромада метием гуфтагӣ. акбар буромад, потому что акаш ҳама қарздорашо илтимос кард ки шумо вай кунед, рад кунед, что қарздор нагӯед, мо хал кардан.
گفته گردنت بگیرید میبروید از شیشتن چی فایده گفته بروید میچیان و یا پلا گفته از شاهنازه با اینو نکردین شاهنازه دیگه رو به قرض اگر این قرض کتی یک تامین قرض میبود وای میبرومد мегӯяд он замон 35,000 долларро духтараш барои ҷуброни зарар ва раҳоии онҳо аз маҳбас додааст вале дақиқ посух надод ки хоҳари ҷаҳоноро раҷабова аз ӯ чӣ қадар қарздор аст ки боиси аз манзил маҳрум шуданаш гардидааст санадҳои расмӣ нишон медиҳанд ки тамоми зинаҳои додгоҳӣ ба нафъи ин ҳунарманд ҳал шудааст вале шаҳноза раҷабова ҳукми додгоҳро ноадилона хонда мегӯяд мақомот беасос манзили хоҳарбузургашро ба ихтиёри Раҳима Шалоер гузоштааст. Кӯтоҳ гап занам агар ай сари суд гирифтан оваран маҳкам кардан баъд суд қарор бировард ҳар 3 мода ин маблағи 12,000 тақсим кард 12,000 тақсим кард ино ду кас чӣ гапзаноне кардан биромадан ай сизо биромадан ба фикрам акбар то турмара рафт биромад этап шуд не ки Раҳима Шалоер нарафт вай касачка нависон якубе ки духтараш маблаға пардохт кардааст хонаҳоша фурӯхтааст ки то ҳол дар ҳамон хона истиқомат мекунад то ҳол анамин маблағе ки Раҳима Шалоер талаб карсодааст анамин маблағда 35,000 да Раҳима Шалоер Қатӣ Шарипов Акбар аз маҳбас озод шудану ман дар ин сроки додагӣ 6 як сол ки ман да зам кардан ман ин зам да 6 ман озод нашудам дар додгоҳи шаҳри Душанбе касе ҳозир нашуд ки мавзӯъро шарҳ диҳад дар даромадгоҳи ин ниҳод гуфтанд ҳукм қувваи қонунӣ гирифтааст ва аз идомаи суҳбат худдорӣ намуданд ин баҳси печида ки тӯли чанд сол боз идома дорад маълум нест дар ниҳоят ба чӣ меанҷомад ҳарчанд бар асоси ҳукми додгоҳ соҳиби манзил ҳоло ҳунарманд Раҳима Шалоер аст вале Ҷаҳоноро Раҷабова подшорӣ дорад ки аз манзилаш намебарояд ва хостори таҳқиқи одилонаи қазия аст ғоибона қалбакӣ катӣ ман ба ҳамин рӯзо расисодем раисати вазорати корои дохилии Тоҷикистон аз боздошти як ҷавонзанӣ хабар додааст ки ба гуфтаи ин ниҳод бо либосҳои низомии милитсия шабона оромии ҳамсоягонашро мунтазам халалдор мекардааст. ба навиштаи телеграм-канали ин ниҳод шуморе аз сокинон дар пойтахт аз кори ин ҳамсояашон шикоят карда аз мақомот талаб карданд ки нисбаташ чораҳои қонунӣ андешида шавад. раисат хабар додааст ки дар натиҷаи санҷиш Камила Икромзодаи 30 сола сокини пойтахт дастгир карда шуд. ҳамзамон ба навиштаи раисат муайян гардидааст ки Икромзода дар асл корманди милитсия набуда ин кораш метавонад обрӯ ва нофузи мақомоти милитсияро коста гардонад. назари Камила Икромзода ба ин қазия гуфта нашудааст ва ҳам маълум нест ки чаро ӯ бо либоси милиса ин корҳоро анҷом медодааст. иёлоти муттаҳидаи амрико дар ҳаҷми 8 миллиард доллар ба Исроил силоҳу дигар муҳимоти ҷангӣ медиҳад. вазорати корҳои хориҷии амрико дар ин бора ба Конгресс тарҳ пешниҳод кардааст. дар доираи ин тарҳ ба Исроил мушакҳои осмон, мушаки ҳелфая ва бомбаҳову дигар силоҳҳои пешрафта дода хоҳад шуд. ин пешниҳодро бояд ду палатаи Конгресси амрико тасвиб кунад. моҳи августи соли гузашта амрико дар ҳаҷми 20 миллиард доллар ба Исроил силоҳу дигар муҳимоти ҷангӣ фурӯхта буд. амрико яке аз пуштибонҳои аслии Исроил аст. Доналд Трамп, президенти нави амрико ҳам ваъда додааст ки кӯмак ба Исроилро идома медиҳад. بیش از یک سال باز اسرائیل در غزه و لبنان در حال جنگ است. بخش یک روز تاریخ را همراه می‌بینیم تا از مهمترین رویداد تاریخی برای امروز به خبر نمانیم. ششم январи соли 2010 дар Тоҷикистон фурӯши сартосарии саҳмияҳои нейругоҳи барқи обии Роғон шурӯъ шуд ки танҳо дар як рӯз дар ҳаҷми 400 миллион сомонӣ муодили 92 миллион доллар фурӯхта шуд. дар маҷмӯъ зиёда аз 5 миллион адад саҳмия бо маблағи 6 миллиард сомонӣ муодили 1.3 миллиард доллар барои фурӯш омода шуд, вале ин саҳмияҳо ҳам натавонист хароҷоти сохтмони нейругоҳро бароварда кунад.
6 январи соли 2014 ҳукумати Қазоқистон гуфт бар асоси қонуни нав муҳоҷирони кории хориҷӣ дар ин кишвар бояд дар ҳаҷми $24 амрикоӣ хироҷи давлатӣ супоранд. Қазоқистон баъди Русия кишвари дигари қабулкунандаи муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон ба шумор меравад. Шаҳрвандони Тоҷикистон асосан дар бахши сохтмону тиҷорат кор мекунанд. 700 сол пеш дар қарни 14 шоир ва мутафаккири тоҷику форс хоҷа Шамсуддин Муҳаммад Ҳофизи Шерозӣ зистааст. ӯро беҳтарин ғазалсарои форсӣ забон меноманд ки бо мазмунҳои баланди ирфонӣ, панду ҳикмат ва баёни ширину возеҳ ва пур аз ишқ гуфта шуданд. аз рӯи девони ғазалиёти Ҳофиз дар ҷашни Наврӯз фол мекушоянд. эҷодиёти Ҳофиз имрӯз ҳам ба даҳҳо забони ҷаҳон тарҷумаву нашр мешаванд. صبح امروز بانک ملی 1000 روبل روسی را با 108 سومانی، 100 یورو با 1126 سومانی و 100 دلار را با 1095 سومانی مقرر کرده است. این قرب رسمی است و در بانک‌های تجارتی فرق می‌کند. بینندگان عزیز، شما نوید بامدادی رو تماشا کردید. اگر نظر و پیشنهادی دارید برایمان نویسید. تا فردا، خدا نگهدار.